ассалому алайкум бародарои ҷон, созин хубед? Саломатитон хуб аст? Бародарои ҷон, ҳама касои ярдонади лайка ва подписатсия ҳатман талакрониш канал ҷирё мекунед, ки ай видеои нави мо бохабар шед. Ва ногуфта намонад бародарои ҷон, паси абед яъне ки бедгоҳ курс боло рафтай ва имрӯз 26 апрел соат 4:23 ба вақти Москва ва ба вақти Тоҷикистон бошад 6:23. бародарои ҷон, курси имрӯза 1000 рубл 167 сомон, доллар бошад 13,43, евро 12,59, курси туркӣ бошад 198 лира, курси ӯзбекӣ 850,821 сӯми ӯзбекӣ. воқеъ сарбаланду обод бошед. худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад ва дар ин моҳи шарифи пурфайзу баракат сабр бута. аллакай бародарои ҷон, медонем ки ҳамаатон моҳи шарифи рамазон он қадар бисёр намонда, яъне ки ҳамагӣ 5 рӯз ё 6 рӯзи дигар, ба фикрам 5 рӯзи дигар монда ва ҳамамон дуогӯ мешем ки модароне ки бехонаанд хонадор шаванд ва дар ҳаққи ҳамаи бандагони худованд дуогӯ мешавем ва пайғамбаромон. аллоҳи меҳрибон ҳамаи шуморо ҳидоят кунад ба раи рост. ва бародарои ҷон, лайка бичиқед.